дуо ва таманниёти мо ин аст. ба ҳамаи шумо рӯзи хуб ва ассалому алайкум мегӯям. чанд духтарҳо шикоят карданд. вақте бо диққат гӯшшон мекардем, мегӯянд ки бачаҳо беодоб шуданд. пас гуфтам чӣ шуд? чаро беодобӣ дар чӣ карданд? бачаҳо ба мо гап мепартоянд. бачаҳо моро гап мезананд, гап мепартоянд. ба чандин таш назора кардам, назар кардам. он гуна афту андоме дошт қариб ман ҳам гап зананд ва қариб ман ҳам гап зананд. пас доимо мегуфтем ки охир ҳамин калимаи ҷалаб аз чӣ пайдо шуд? дар мардуми мо ҳамин чиз бад шуморида мешавад. чандин бор гуфта будем, ҳамин ки як кас вай шуд, мегӯянд ки ӯ ҷалаб аст. ба чӣ хотир мегуфтанд ҷалаб? ҷалаб гапи ганда нест аслан. мардуми мо инро ба бадӣ вай кардааст. калимаи ҷалаб ҷалбкунанда аст, яъне ҳар касе ки як коре мекунад ё чизе мепӯшад, дигаронро ба худ ҷалб мекунад. мошин ҷалаб шуда метавонад, хона ҷалаб шуда, ҳар чизе ки диққатро ҷалб мекунад, чизи ғайриоддӣ. қиссаи рӯз. маршрутка менишинед, газелҳо мегӯянд, нақлиётҳо курсӣ дорад, аммо рӯ ба рӯи ки ҳар нафар мешинад, ҳамонҷо як курсии дигар дорад баръакс. ҳамин ки нишастед, ронанда пасатон мемонад, ронанда ва дигар пасатон мемонад, дигар ҳама рӯ ба рӯи шумо менишинад. яъне ки як курсияш рӯ ба рӯи мардум аст. ҳама нишастае медонем. як духтар нишаста буд, прости юбкааш то банди пош буд, дигар давом ҷой набуд. ман ҳамон ҷо будам, нишастем. ҳамин ҳар лаҳза кашол мекунад поён, кашол мекунад, чарм медурад, кашол мекунад. охир рӯ ба рӯ ки нишастааст, дигар ӯ то банди ҳамон вай аст. ростӣ ҳама ҷо намоён буд, аммо ӯ пойҳояшро ҷаст мекарду ва кӯшиш мекард, зур зад. нафаре ки паҳлӯш буд гуфт ки духтарам иқа зур назан, канда нашавад, бо кадом бе костюм намонад. хай ман ҳами будам, медодам хай гир пинҳон кам зур занад, канда ки шуд тугмаш тамом, ба дигар қапида. яъне хоҳарони азиз, вақте шикоят мекунед, бояд шумо як зарра ҳам бошад фикр кунед ки чаро гап мепартоянд. чаро вақте ки як нафарро дуз мегӯянд, як нафарро ягон муттаҳам мешуморанд, ҳатман ба суд месупоранд. суд баъд муайян мекунад дар кадом ҳолат чаро гуфт, барои чӣ гуфт, яъне ки он ҷо баъд разбор мешавад гӯем. баъд муайян мекунад сафед аст ё фарқ мекунад. аммо пеш аз оне ки мегӯед ки бачаҳо ганда ҳастанд, бовар кунед, моро фақат дуруст фаҳмед. ҳамо ҳар чӣ ки нуқсонҳое ки мебинем дар зиндагӣ кӯшиш мекунем содда фаҳмонем. ҳоло мо атрофи динӣ гап надорем, инро омехта накунед. худашам бе ӯ ҳам ҳамин каме гап назанӣ мегӯянд эй нимчамулло ё чизи дигар. кори мо фақат тарбия аст. падарта эҳтиром кун, модарта эҳтиром кун дар зиндагӣ. вақте шикоят кардед, ман бояд ин чизро муҳокима кунем ва муайян кунем ки чаро гап партофтан атрофи ҳамон фақат гап мезанад. яъне ду қувваи бузург аст, яке дин аст, дигаре давлат аст. ба ин ҳар ду содда карда фаҳмонем бозӣ карда намешавад. ҳар ду қувваи бузурганд ва бе инҳо ҳам зиндагӣ карда намешавад. аммо вақте ки дидӣ ки ҳар ду қувва бузург ҳастанд, пас бояд то роҳеро интихоб кунӣ ки ба нафсияти касе нарасад. ин мавзӯъ маҳкам, яъне ки на дунявӣ, на динӣ, фақат як атрофи суҳбат. вақте ки либосҳои ҷалбкунанда мепӯшед, ҳар кас гап мепартояд. чаро? акнун муайян мекунем.
созандаи мо парвардигор мардро ин гуна офаридааст ки вақте ки як ҷои занро бубинад, ҳамин як нуқсон ҷояшро, як ҷои урёнашро, кушодаашро бубинад, дигар ҷояшро ренгин мекунад, аллакай тасаввур мекунад. ҳамин ҳар куҷое ки луч дид, ҳар куҷое ки танг дид, аллакай ӯ дар асабаш куллан мебинад. мард ин гуна аст, зан не. акнун чаро? зан ба воситаи ламс, яъне ки то занро нақапӣ ӯ чизе намешавад. пас бубинед, ба ин хотир мегӯянд ки ҳамин либосҳое ки миллӣ, агар ки тоҷикӣ пӯшед, бовар кунед ҳамин либосҳои миллӣ монам ҳеҷ фарқият аз дигар чиҳо надоранд. агар ки миллӣ пӯшидед, танг напӯшидед, ҷалбкунанда ки нашуд, касе кордори шумо намешавад. аммо ҷалбкунанда ки мепӯшед, танг мепӯшед, мард парвардигор ҳамин гуна офаридааст. мард дигар ренгин мекунад, дигар фантазияи худашро илова мекунад. аммо зан не. мардро мегӯянд ки ана то аз ҳамин зону мегуфтанд боло то ҳамин қавати нов мард, яъне ки зан ки мардро бинад чиз нест, ҳеҷ кор намешавад. фақат то ламс, то нақапад, то намолад, зан чизе намешавад. ана сабабаш. ба ин хотир ҷавонон ба шумо гап мепартоянд. акнун дирӯз дар шабакаҳои интернетӣ як статья биромад. аввалан аҳсан мехонем ба кормандони ҳифзи ҳуқуқ, кормандони милитсие ки дар боғҳо ошиқонро меқапанд. як модар ҳам шикоят кардааст, ба кормандони милитсия шикоят кардааст, аз кормандони милитсия шикоят кардааст ки фарзанди маро ӯ ҳақ дорад, чӣ ба ҳамон девушкааш мегуфтанд ё ки ҳамон духтараш метавонистааст ки баро дар боғ 0-0 расад. ин як мавзӯи алоҳида буд ки мо чандин бор гуфтем зарари ин чӣ гуна аст. ҳамин як кас ки дар кӯча лаб ба лаб аст, мусомус аст, ҳамин фарзандҳои мо зарараш мерасад. шояд гӯянд ки ё ки ҳамон духтарҳое ки часпову ҷалбкунанда мепӯшанд мегӯянд ки мо чӣ зарар мерасонем. акнун нигоҳ кунед, биёед нафареро пайдо мекунем, дар хонааш як баллон мегирад, оташ мезанад, ҳамин баллони камаз гӯем, мегирад оташ мезанад, дар хонаи худаш аст. чӣ кор дорам ба мардум? аммо дуди сиёш тамоми ҳамсояҳоро нороҳат мекунад. нигоҳ кунед, шумо дар хонаи худатон ҳастед, баллони худатон аст, ба касе кордор нестед. оташ ки задед, дуди сиёҳ гирифт, ҳамсояҳо озор диданд аз дуди сиёҳ. хонаи ҳамсоя набуд, яъне ки дудаш ба чанд тараф рафт. ана ҳаминашро дида пешгирӣ мекунад. ана ҳаминашро дида, як бор ҳам гуфта будем, чанд бор телевизор тамошо мекардем, ҷойҳое ки лаб ба лабаш меомад, ҳама мегуфтанд чашмата пӯш, ман ёд дорам, ё пушт кард, ё канал мезда, ё ҳар кор мекардем. ба хотири чӣ? ба хотири инҳо набинанд. аммо шумо бо фарзандатон дар кӯча, дар боғҳо чарх мезанед, онҳо лаби ба лаб, 0-0. ана ҳамин аз зарараш. не ине ки мегӯянд ки ту чӣ кор дорӣ. бале, касе кордор нест, аммо вақте шикоят мекунед, мо бояд сабабашро пайдо кунем. сабаби соддаи, бовар кунед, на дунявӣ аст, на динӣ аст, ҳамин соддае ки барои шумо мехоҳем фаҳмонем. ана ҳамин чиз сабабаш аст. ё мегӯяд ки хай дигар кордор нашавем, яъне дар кӯча бинем лаб ба лаб ҳастанд, қучоқ ба қучоқ ҳастанд, кордор нашавем, фарзандони мо бинанд, кордор нестем. пас тасаввур кунед, кӯчаҳо ронандаҳо хуб медонанд, ду самт аст, яке самт ин самт меравад, кӯчаҳое ки ҳастанд ду қисм тақсим мешаванд, дигар самт тарафи дасти чап ин самт меоянд. агар ки мошине ки ин самт гузарад, ҷое ки мошинҳо ҳама ин тараф омада истода, ягон мошин ин тараф ҳақ надорад биравад, чунки роҳи ин алоҳида аст. агар ки ин самт бирояд, ба муқобил як кас рош метиҳад, ду кас рош метиҳад, аммо рафта мезанад, ё нафаре пайдо мешавад, медораташ, мегӯяд ки қоидаро вайрон накун,
ва ту ин самт гузар, ту ба мо ту монеъ шуда истодаӣ. ту ки аз худат безор бошӣ, мезанӣ, садама мешӣ, чӣ ки бошӣ, аммо мо ҳам ҷон дорем, мо ҳам мусофир дорем. дар мо назанӣ, каси мо дигар озор набинад. инҳо суолҳое ки чаро, чӣ ба, чӣ кор дорӣ, инҳо дар ҳамин ҷавоб аст. боз бармегардем атрофи ин. биёед хоҳаронам, коре кунем ки як мақола дорем, на сих сӯзад, на кабоб. яъне каме ҳам бошад, атрофи ин худро ба даст бигирем. ҳамин бовар кунед, вақтҳои охир ҳамин каме сухангӯӣ дигар ҳама чӣ гапҳот намезанад. медонем барои аксар намефорад, аммо мавзӯъҳои содда ҳастанд, оддӣ ҳастанд ки мо инҳоро ошкор кардем то як нафар ҳам, то лоақал бигзор ҳамон чанд нафаре ки суол карданд, чанд нафаре ки гуфтанд ки бачаҳо ганда чанд нафар, аз ҳамин чиз пешгирӣ. ҳозир як модда шудааст, инро ҷавонон хуб медонанд. кальян задани духтарҳо дар кальянбарҳо, банг задан, наша ва арақ, шароб. бовар кунед, баъзан чизҳо аст ки ошкор гуфта намешавад. ҳамин ошкоро гуфта намешавад, аммо мефаҳмем ки ҳар кас аз вобаста аз оилаи худаш дорад. барои ҳамин модарҳои азиз, падарҳои азиз, фарзандҳои худро эҳтиёт кунед. лоақал ба хотири фарзандҳои мо фарзандҳоятонро эҳтиёт кунед. яъне ки нагузоред ки либосҳои ҷалбкунандаву танг бипӯшанд. бовар кунед, садҳо духтаре нест ки занг бизананд, бигӯянд ки мо духтар нестем, чӣ кор кунем, хам шуд, духтар нестем, рафтем, ин кардем. дар ин бобат хуб ҷиддӣ бошед. баъди он ки гирья кунеду оҳу нола моро шарманда кард, як чизҳое ҳаст ки наметавонам гуфтан, аммо шумо эҳтиёт кунед. ҳар чӣ мегӯем, аз дӯстдорӣ мегӯем. агар ба касе сахт расида бошад, бахшиш мепурсам. тепаи худамонро таъриф мекунем, ба кӯи бузурги дигарон кордор нестем. ба нафсияти касе нарасидем, фақат як мавзӯи хурдакакро ошкор кардем. боқӣ худо нигаҳбони ҳамаи шумо. оилаатон мустаҳкам бошад. оила ки мустаҳкам шуд, ҷомеа мустаҳкам мешавад. ҷомеа ки мустаҳкам шуд, кишвар мустаҳкам мешавад. кишвар ки мустаҳкам шуд, мо осуда зиндагӣ хоҳем кард.